ҳамасола 16 октябр рӯзи кинои тоҷик таҷлил мегардад. Филмофарон ҳам талош мекунанд дар ин санаи таърихӣ филми ҷадидеро манзури ҳаводорон гардонида рӯи пардаи синемо оранд. Ҳамин аст ки ба ин муносибат бо як шукӯҳу шаомати хоса филми ба тозагӣ рӯи пардаи синемо овардаи муассисаи давлатии Соҳтсинемо бо номи аз миллионяке дар кӯхи суруш бо иштироки зиёди ҳаводорони синемо рӯнамоӣ гардид. Пеш аз намоиши филм дар саҳни кӯхи суруш созандагони филм ва ҳунармандон даъват мешуданду рӯи роҳрави сурх қадам мезаданд ки ҳаводорони филм онҳоро гарму самимӣ истиқбол мегирифтанд. пас аз истиқболи бошукӯҳ ҳама ба толори намоиш даъват шуданд. филми аз миллион яке бо коргардонии Муҳиддини Музаффар рӯи пардаи синемо омада аз ҳаёти марде нақл мекунад ки худро сохтааст. ӯ аз як деҳоти дурдасти Тоҷикистон аз хурдӣ мавриди озмоиши сарнавишт қарор мегирад, бепадар мемонад ва бори зиндагӣ бар дӯшаш меафтад. вақте бо муваффақият имтиҳон месупораду барои қабул шудан ба донишгоҳ аз вай маблағ талаб мекунанд, роҳи муҳоҷиратро пеш мегирад ва пас аз машаққатҳои зиёд худро меёбад. аммо бо ин филм ба итмом намерасад. зиндагӣ барояш озмоишҳои дигар пеш меорад. коргардони ҷавони филм Муҳиддини Музаффар муаллифи чанд филми диданиву машҳур ки аллакай дар соҳаи синемо бо гирифтани ҷоизаҳо аз Лондон то Қазон мавқеи худро пайдо кардааст, мегӯяд дар ин филм таҷрибаи 10-солаашро истифода кард. дар таърихи таҷрибаи филмофарии мо бори аввал гурӯҳи синамоофарони тоҷик берун аз марзи Тоҷикистон сафар доштем. дар майдони навори хориҷиён бояд кор мекардем, бо ҳунармандони хориҷӣ бояд кор мекардем ки ин барои мо тамоман танкӯчаи дурамдарози номуайян буд. яъне мо ба бешаи қадам мезадем ки намедонистем он беша чӣ пешомадҳое барои мо пеш меорад. коргардон мегӯяд нахуст намоиши филми мазкур дар шаҳрҳои Москву, Қазон ва Алмато сурат гирифту пас он дар душанбе ки аз ҷониби ҳаводорони синемо ба хубӣ пазироӣ гардид. ҳатто мардуми рус ҳам хеле бо самимият истиқбол карданд ва баъд аз филм оғӯш карданд ки мо лаззат бурдем. ва дуюм рӯз сеюм рӯз ки ду сеансӣ дар ин кинотеатр филм буд, аллакай ҳамагӣ пагоҳаш ҷо набуд, яъне пешакӣ билетҳо ба фурӯш рафтанд. дар Қазон ҳам беҳад филм хуб қабул шуд, худоро шукр. яъне аз ин имтиҳон гузаштем. бахусус дар Алмато санаи 11 октябр хеле ҳассос будам. барои ман хеле хушбахтӣ буд ки филм ба тариқи зарурӣ муаррифӣ гардида истодааст. филм аслан синемо, рӯнамоии як синемо мисли рӯнамоии як китоб, мисли рӯнамоии як асар бояд бо шукӯҳ баргузор гардад. аслан ба пардаи синемо таваллуд шудани як филм як ид аст. як иди на танҳо барои синемо, иди миллат аст. барои ҳамин бояд ин идро на кам аз идҳое ки дар кишвар ҷашн гирифта мешавад ҷашн гирифта шавад. ман хеле умедворам ки ҳамин анъанаи бошукӯҳу шаҳомат муаррифӣ гардидани синемо дар кишвар ба як ҳукми анъана медарояд, маъмулӣ мешавад ва ҳар гоҳ вақте як филме таваллуд мегардад, тамоми мардуми кишвар бохабар мешавад аз таваллуд шудани як кӯдак бо номи як филм ва барои тамошояш ҷамъ мешаванд ва ҷамъ шудану таваҷҷӯҳ кардани мардум ба синемои миллӣ ҳатман ки таъсири худаша барои рушди он, ҳатман ки таъсири худаша барои кушода шудани чеҳраҳои нав, барои муаррифӣ гардидани гурӯҳи кории нав таъсираша мерасонад. аз миллион яке тарҷумаҳолӣ буда шояд барои бархеҳо аҷиб ҳам бошад, зеро ҳикоят аз зиндагии тоҷир ва тренери тоҷик қисса мекунад ки ҳаёти воқеиро дар бар мегирад. гуфта мешавад ки аз соли 2017 кори филми мазкур оғоз шуда 105 рӯз дар Осиё, Аврупо ва Амрико бо иштироки ҳунармандони Осиёи марказӣ ва Русия наворбардорӣ шудааст. албатта инҷо шояд афзун ба иқдоми Муҳиддини Музаффар, коргардони филм, аз интихоби Маҳз Давлатов масъалаи маблағгузорӣ низ бошад, зеро таври худи қаҳрамони филм мегӯяд аз миллион якеро худаш маблағгузорӣ кардаву он бештар аз $5 миллион арзиёбӣ мешавад.